дар гӯшаву канори Тоҷикистони азиз ҳазорон қалъаву қалъатчаҳо мавҷуданд, ки бархе омӯхта шудаву бархеи дигар танҳо ҳамчун макони хоса ёд мешаванд. маълум аст, ки ин маконҳо муаррифгари таърихе мебошанд, вале аз кадом таърих ва аз кадом мардум боқӣ мондаанд, танҳо омӯзиши бостоншиносон лозим меояд. гоҳҳо ба ин биноҳои валангоргашта назар карда мехоҳӣ, ки аз он хоки бузург пурсон гардӣ, ки кӣ касе ба ин ҳолат овард, вале инсоният ин қудратро надорад. танҳо умед ба навидҳои бостоншинос мекунад. ин як сафари хизматӣ ба шаҳри бостонии Панҷакент диққати моро ҳангоми ба шаҳр ворид шудан қалъае ҷалб намуд, ки дар баландӣ ҷой дошт. чун аз олимон пурсон шудем, гуфтанд, ки ин қалъаи Санҷаршоҳ аст. мароқамон бештар гардид ва хостем аз ин макони боқимондаи таърих барномае сабт намоем. санҷаршоҳ ёдгории таърихии асримёнагӣ ба ҳисоб меравад. он дар километри 12 қисмати шарқии шаҳри Панҷакент ҷой дорад. мутахассисон ин маконро тақрибан 5-6 гектар муайян намуданд, ки мутааллиқ ба қарнҳои 5-8 милодист. бори аввал Санҷаршоҳ аз тарафи олими шарқшиноси рус Ольга Ивановна Смирнова соли 1947 кашф гардид. Санҷаршоҳ ин қисмати дуюми шаҳракҳои суғдӣ дар болоби Зарафшон мебошад, ки 6 гектар масоҳат дошта аз шарқ ба ғарб тӯл кашидааст. аз 4 ҳудуд иборат мебошад, ки Кӯҳандиз, инам Шаҳристон, Работ ва Қабристон. имрӯз дар ҳудуди Санҷаршоҳ танҳо Кӯҳандиз ва Шаҳристон боқӣ мондааст ва боқимондаи ин ёдгорӣ солҳои 1953 ва солҳои 1975 аз тарафи кишоварзони маҳал вайрон карда шуда ва ба боғ табдил дода шуда буд. оливон мегӯянд, ки дар ин макон шаҳраке воқеъ буда, ки тақрибан ба таърихи шоҳигарии Деваштиҷ рост меояд ва аз рӯи нишонаҳои бозёфтшуда гумон меравад, ки шоҳигарии ин макон зери фармони Деваштиҷ фаъолият мекардааст. вале дар замонҳои қадим номи аслии ин макон бо дигар ном ёд мешавад. ин маконро дар замонҳои баъдӣ Санҷаршоҳ ном медиҳанд. ба хотири оне, ки баъди салтанати Деваштиҷ ин макон низ сӯхтаву валангор мегардад ва дар ин ҷо мардуми кӯчманчӣ, яъне аз дигар қавму миллатҳо ба сар мебаранд, ки зери роҳбарии Султон Санҷар тақрибан дар қарни 12 омада буданд. ёдгорӣ ба асрҳои 58 тааллуқ дорад, ки ин яке аз шаҳракҳое, ки итоат мекард ба шаҳри Панҷакенти қадима ва дар ин ҳудуд аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд, ки дар бозёфтҳои Кӯҳи Мух гӯё ин шаҳрак бо номи Партан ёдовар мешавад ва дар ин ҳудуд фармонбардор Фрамандар, ки дар назди ин ёдгорӣ дар қисмати ҷанубиаш деҳае бо номи Филмандар маълум аст, фармонбардори суғд, яъне ҳокими шаҳри Панҷакент зиндагӣ мекард ва ҳамин ҳудудро дар ихтиёри худ дошт. ин макон солҳои 40 қарни гузашта бори аввал аз ҷониби олимони рус кашф гардидааст ва баъди солҳои истиқлолият ин маконро олимони тоҷик ҳамроҳи олимони рус ба таҳқиқ кашидаанд. аз гӯшаву канори ин макон нишонаҳои шаҳр ва тамаддуни мардуми гузаштаи ин макон пайдо гардидааст. маълум гардидааст, ки ин ҷо мардум аслан ба савдо машғул буданд, зеро баъзе аз бозёфтҳо нишонаи тамаддуни башар ба ҳисоб мераванд,
ки нишона аз роҳи абрешиманд. мо аз ин қала боз чизҳои зарурӣ, чизҳои хоҷагӣ ба мисли ҳован, ба таёқҳои аз чӯбҳои заранг сохта шудае ки ба фикрам мардум истифода мебурданд дар вақтҳои муҳориба ва сангҳои мудавваре ки то 8-10 кило вазн доштанд дар маркази қала ҷой гирифта шуда буд. ва аз ҳама чизи муҳимаш дар ин ҷо мо аз куртачае ёфтем ки куртача ин куртаи ҳамон давра аз пахта бофта шуда барои кӯдаки 12-13 сола ки пурра ба пуррагӣ боқӣ мондааст. ва аз ин ҷо бо боқимондаҳои матоъҳои абрешим, матоъҳои карбос ёфт шуд. аз ин ҷо бо тангаҳои замони хитоӣ ёфта шуд ки ин ба каюнтунбау давраи замони империяи Тан тааллуқ дошт ва ин аз он шаҳодат метиҳад ки дар ҳамин аввали асрҳои миёна барвақта дар ин ҷо муносибатҳои савдои роҳи абрешим бисёр ривоҷ ёфта буд мисли Панҷакенти қадим ва дигар бозёфте ки аз ин ҷо муҳим нисбатан ба шумор мерафт ин ойнаи хитоие буд ки дар Осияи миёна ин сеюм ойнаи хитоие мо аз ҳудудҳои ёдгориҳои бостонии Тоҷикистон ба даст овардем. аз саҳифаҳои таърих маълум мегардад ки дар қадимтарин ҳангом мардум аслан баландиҳоро барои ҷои истиқомат интихоб мекарданд. қалъаи санҷаршоҳ низ дар баландӣ нисбат ба дигар минтақаҳои водии зарафшон ҷой дорад ва чун мутахассисон мегӯянд яке аз минтақаҳои ёрирасон ва ёки минтақаи иловагӣ баҳри Панҷакенти қадима ин ҷо интихоб шуда буд ва шоҳи ин минтақа ҳамеша бо Деваштич дар иртибот будааст. дар ин минтақа чуне ки мо мебинем мардум дар се қисм ба сар мебурданд ки қисми асосии он мардуми таҳҷоӣ буданд ки аз рӯи гуфти олимон тақрибан 1000 нафар ва ёки 1000 хоҷагиро ташкил медоданд. ин маконе ки мо қарор дорем нуқтаи аз ҳама баландтарин дар қалъаи санҷаршоҳ аст. яъне ин ҷо кушки шоҳ ба ҳисоб меравад ки аслан тақрибан 15-16 метр аз дигар минтақаҳои ин қалъа дар баландӣ ҷой дорад. аз ин ҷо ба пуррагӣ ва ёки ба осонӣ дида мумкин аст ки аз кадом минтақа кӣ меояд ва ёки кӣ бо кадом мақсад меояд. яъне дар ин ҷо истода шоҳ ва лашкарони ӯ ба хубӣ дида метавонистанд ки ин минтақаро чӣ хатаре интизор аст. кӯшк мо соли 2008 вақте ки ҳафриёти навбатии худро оғоз намудем дар ин ҷо як теппае буд қариб баландиаш 15 метр ва теппаи мудаввар буд ва мо барои кофтукови ин теппа шурӯъ кардем ки то фаҳмем ки зери теппа чи аст ва дар натиҷаи кофтуков маълум шуд ки аз маркази теппа кӯшке баромад мудаввар ва гирдогирди ин кӯшк бо як доираи дигари сохтмон сохта шудагӣ буд ки дар натиҷаи таҳқиқот маълум шуд ки давраи дуюм ин пас аз асрҳои 7-8 сохта шуданд. кӯшки марказӣ асрҳои 5-6ро дар бар мегирад ва ин кӯшк асосан барои дар илми бостоншиносии донижон мегӯям барои гурезгоҳ дар вақтҳои мудҳиш, дар вақтҳои тохтутози аҷнабиён ки дар ҳамон асрҳои миёна бисёр ба дараҷаи авҷи баланди худ расида буд, ҳокимон барои худ паноҳгоҳҳо месохтанд ва дар он ҷо пинҳон мешуданд ва ин хонаҳои махфие дошт ки дари даромад ва баромад надошт ва дар ин қалъаҳо ҳама вақт барои муҳофизат тиркашҳо сохта мешуд то ки нисбати аҷнабиён мубориза баранд ва чиз хеле ки мо дар ҳамин дида истодем аз 3 қабат тиркашҳо иборат аст ва ин тиркашҳо давраҳои аввали сохтмони ба давраҳои аввали сохтмони кӯш тааллуқ доштанд. умуман
кӯшк ин ҳамчун ҳам дидбонгоҳ ҳам гурезгоҳ ба ҳисоб мерафт ва чӣ хеле ки мебинем аз қисмати шарқии ғарбии дайрои Зарафшон ва аз қисмати ҷанубӣ ки дайрои моҳиёндайро ҷорӣ буд, ин ҳамин муҳит ҳамин ҳудудро муҳофизат мекард ва ҳам роли дидбонгоҳро иҷро менамуд. саидшоҳи сангалӣ як тан аз донишҷӯёнест ки тӯли 5 соли охир дар бахши бостоншиносӣ таҳсил мекунад. аслан ӯ зодаи вилояти хатлон аст, вале бо амри тақдир дар омӯзиши маконҳои таърихии шаҳри бостонии панҷакентро интихоб намудаву инҷо дар баробари таҳсил ба кофтукови археологӣ машғул аст. سال 2001 باشد با همکاری اکسپدیسیون شرقی سوق و اکسپدیسیون شویتزریایی آسیا و اروپا که میخائیل شنکر راهبری میکند در این یادگاری حفریات باستانشناسی گذرانیده شد. در نتیجه حفریات باستانشناسی به ما میسر گردید که خانه‌های استقامتی و تنگه هایی که در همان زمان معاملات خرید و فروش را اجرا میکرد میافتیم. اساسا در پنجکент قدیم در سنجرشاه با ما معین گردید که دو نمود تنگه های را دریافت کنیم. تنگه یکم این بخار خدا که در بخارا سیکه زده میشد، تنگه دوم باشد این تنگه های سوختی بود که در خود پنجکент قدیم سیکه زده میشد و در نتیجه حفریات باز قابل قید است که ما سفالهایی را دریافت کردیم که این سفالها یعنی سفالهای پختنی برای پختنی طعامها و نگاه داشتن لوازمات استفاده برنده روزمره بودند که این سفالها یعنی با سفالهای پنجکент قدیم همدار بوده. از روی دوره بندی سفالهایی که عالم روس یعنی عالم شوروی روس شادروان مرشک دوره بندی کرده بود، در پنجکент قدیم از روی همانها دوره بندی و کلاسیفیکاسیون کرده شده است. соли 2008 аз ҷониби олимони академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар қалъаи санҷаршоҳ як қисмати тоза кашф ва бунёд карда шуд ва ин қисмате ки мо қарор дорем яке аз қисматҳои пинҳонӣ баҳри бошандагони аслии ин макон ба ҳисоб меравад. яъне ин ҷо аз се ошёна иборат аст ва ҷои нигаҳбонии хуб ҳам дорад. дар ҳолатҳое ки ин ҷо қавмҳои гуногун ин ҷо ҳамла мекарданд, соҳибон яъне ки шоҳ ва аҳли оилаи ӯ дар ана ҳамин бино ба сар мебурдааст. яъне ин ҷо чандин нафар шахсоне буданд ки ин оиларо ҳифз ва муҳофизат мекарданд. соҳиби қалъа ин мардумони аҷдодони тоҷикон буданд ки суғдҳо ном доштанд. дар ин ҷо суғдҳо аз асрҳои 1-2 мелод ки мо нишонаҳои давраҳои аввалӣ дар натиҷаи кофтукови бостоншиносӣ ёфтем, аз асри 1 дар ин ҷо маскан гирифтанд, чунки аз қисмати ғарбии ин ёдгорӣ дайрои моҳиёндайро мегузарад ва ин моҳиёндайро барои мардум дар назди дайроҳо ки аз ҷиҳати обтаъмин буданд сохтмонҳои зистӣ месохтанд ва номи қалъа дар дастхатҳои суғдие ки аз кӯҳи қалъаи муғ ба даст омаданд ҳамчун партан ёд мешавад. партан ҳамчун гуфта гузашта мешавад ва дар болооби дайрои моҳиён боз перевал ағбае бо номи вачағна машҳур аст ва ҳамин вачағна бо номи дигар бо номи партанро дорад. дар ин ҷо олимои суғдшиноси ленинградӣ ба хулоса омаданд ки ҳамин қалъаи санҷаршоҳ ин дар асл номи партанро дошт ва номи санҷаршоҳ ин бо омадани мардуми маҳаллие ки дар асри 14-15 ба ин ҷо сафар карданд дар натиҷаи тохту този аҷнабиён ки туркҳоро танг карда бароварданд лашкари муғул
ва омадан дар ин ҷо маскан гирифтан ва онҳо гӯё ки дар ин ҷо аҷдоди қадимаи худ зиндагӣ мекарданд ва тепаро бо номи Санҷаршоҳ яъне султони сулолаи салҷуқиён гузоштанд. ва ин дар таърих мо медонем ки Абуҳорис Муиззиддин Аҳмад Санҷаршоҳ ин писари маликшоҳи дуи султони салҷуқиён мебошад ва ӯ дар ин ҷо умуман омадаам набуд ва дар натиҷаи гуфтуҳои қадимаи аҷдодонашон ки нақл карданд мардуми маҳаллӣ ҳамин номи султонҳои ба назаррасро ба ҳар як теппаю ба ҳар як маҳал мегузоштанд, гӯё ки аҷдодои қадимаи онҳо бошад, лекин дар асл дар ин ҷо судиҳо аҷдодони қадимаи тоҷикон зиндагӣ мекарданд. инҷо санъати меъморӣ бо шакли гуногун пешниҳод мешавад. дар гӯшаи хонаҳои хурду паст, дар гӯшаи дигар хонаҳои бузургу дуқабата, яъне мардум дар ҳолатҳои гуногун ба сар мебурданд. дар гӯшаи аз ин шаҳрак кашки шоҳ пайдо гардид ки ба шакли хоса то имрӯз побарҷост. асосан мардуми инҷо соли гузашта барои мо муяссар гардид ки деворнигорро пайдо кунем ки дар ин шаҳодат медиҳад ки яъне мардуме ки дар инҷо бошандагони инҷо барои расмкашӣ яъне шӯҳрату чизи зиёд доштанд. яъне ки инҷо хумдонҳо ҳам буданд барои бале, дар натиҷаи ҳафриётҳои пештара ки пеш аз оне ки ман бар инҷо биёям, ҳайати донишҷӯёне ки пештар кор мекарданд солҳои 2008-2010 яъне хумдонҳои сафолиро пайдо карданд. дар рафти ҳафриёт ҷуз 2 ҳуҷраи дидбонгоҳҳо ва тиркашҳои нишондодашуда инчунин 3 ҳуҷраи дигар ҳаффорӣ шудааст ки онҳо дар паси бурҷ ҷойгир шудаанд. ногуфта намонад ки бурҷи мудавваршакли марказ бинои асрҳои охири 5 ва аввали асри 6 милод буда, пас дар асрҳои 7 ва 8 милодӣ гирдогирди он биноҳои дигар сохта шудаанд. аз рӯи тахмин шумораи чунин ҳуҷраҳо гирдогирди бурҷ хеле зиёданд. ин ҳуҷраҳо тибқи таҳқиқоти меъморию бостоншиносӣ дар асрҳои 7 ва 8 милодӣ сохта шудаанд. сақфи ин ҳуҷраҳо доирашакл буда гунбадҳои алоҳида доштаанд ва даромади ин хоначаҳо ба тарзи равоқӣ сохта шудаанд. ҳуҷраҳо аз хамбаҳои ғалладона, суффаҳо, токчаҳо барои пилтачароғҳо ва оташдонҳои хоҷагӣ иборат буда деворҳои он бо гачу коҳгил андова карда шудаанд. дар аввали асри 8 дар Осиёи Миёна ҳуҷуми арабҳо оғоз мегардад ва дар қаторе ки панҷакенти қадима аз тарафи арабҳо дар соли 721-22 ба доми оташ гирифтор карда шуд ва дар қатори ин ёдгориҳое ки дар назди ин шаҳри Панҷакен ки ҳам буданд, дар он ҷо ҳам муборизаҳо мебурданд ва чизи хеле ки гуфтем Санҷаршоҳ аз чор тарафаш бо девони муҳофизатӣ ҳифз карда мешуд ва мардум мубориза ба муқобили аҷнабиҳо арабҳо бурданд ва тамоми хонаҳое ки мо аз ин ҷо чанд хонаҳое ёфтем, дар он ҷо тамом сӯхтор буд ва тамом болопӯшҳои хона аз чӯб ки буданд ба ангишт табдил ёфта дар фаршҳои хона афтидагӣ буданд. аз ин ҷо маълум мешавад ки охирон тангаҳое ки мо меёвем аз Санҷаршоҳ инҳо ба солҳои 720-728 рост меоянд ва бо ҳамин хотима ёфтани зиндагӣ дар ин ҷо хотима меёбад ва онҳо чӣ хеле ки қайд карда гузаштем дар қисмати ҷанубу шарқии Санҷаршоҳ дар масофаи 2 километр боз як шаҳраки нави худро месозанд ки баъд аз забти арабҳо дар он ҷо зиндагӣ ба оғоз меёбад ки ин бо номи теппа Муборакшоҳ дар илми бостоншиносӣ маъмул аст. инчунин ҳамроҳи бозёфтҳои мазкур як бозёфти хеле нодир ба даст омад. ин ҳам бошад 3 дастхати арабии асрҳои 8-9 яъне аввали панҷшавии ислом дар ин сарзамин аст. дар Осиёи Миёна то имрӯз фақат як варақ дастхати ҳамин аср дар қалъаи муғи ноҳияи Айнӣ соли 1933 аз тарафи олими шарқшинос профессори университети Санкт Петербург Фрейман ёфт шуда буд.
бозёфтое ки мо аз ин кӯшк ба даст овардем, аз ҳама муҳимтаринаш ин дастхати ба забони арабӣ дар рӯи коғазнавиштаи сарфармондаҳои араб буд ки онҳо байни якдигар мукодиба мекарданд ва дар натиҷаи таҳлил ва таҳқиқоти омӯзиши ин мактуб ба мо маълум гашт ки мактуб дар аввали асрҳои ҳашт навишта шудааст ва баъзе сарлашкарҳо дар ин ҷо номҳошон ёдовар мешавад ва дар натиҷаи таҳқиқот олимон муайян намуданд ки ин аз ҳама қадимтарин навиштаҷоти хати арабӣ дар рӯи коғаз умуман ҳозир аз ҳама қадимтарин ба ҳисоб меравад. муҳаққиқон маълум карданд ки қалъаи санҷаршоҳ бо шаҳраке ки дар ин ҷо маҳфуз буд тақрибан 6 гектар масоҳат дошт ва бо девораҳои махсуси муҳофизатӣ ин ҷо ҳифз карда мешуд. ин макон чун дигар маконҳои таърихӣ дар минтақаҳои гуногуни тоҷикистон солҳои собиқ иттиҳод аз ҳисоби калхозҳое ки ин ҷо фаъолият мекарданд валангор шудааст ва ин макон соли 50 ва соли 70 ду маротиба ҳамвор карда шуда ба киштзор мубаддал карда шуд. кӯшке ки дар паси ман аст яке аз тозатарин кӯшкҳо ё ки симоҳои қадимтаринро ҷило дода метавонад ки дар сурати коркар дар ин кӯшк метавонад як мавқеи сайёҳӣ ва мавқеи хеле зеборо ки метавонад ба шаҳр симои нав зам бикунад сохта пешниҳод карда мешавад. хуб умед мекунем ки мутасаддиёне ки дар ин ҷо баҳри ҳифзи бостонӣ яъне ки маконҳои бостонӣ фаъолият мекунанд ин ҷоро нодида намегиранд ва баҳри пешниҳоди ин макон ҳамчун як макони сайёҳӣ сай хоҳанд кард.